салом алейкум духтаро, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. Иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастен. Чихеле ки гуфтам, агар ман китобҳои синфи яка гирам, баъд шумоба нишон метиҳам. Анамин хел чизо моя тарафи мактаб дод. Ин дафтари русский язик, ин китоби окружающий мир, ин бошад дафтари амин хел рабочий тетради вай окружающий мир. Анамин хела як-ду част дорад ба хелам аин. Анин бошад азбука. Ин математика. Ва ин бошад литература чтения. Инам ҳамин хел якум частша додан китоб. Инам китоб аст математика, инашам ва ин 4 китоб, дигар китобҳое ки дарсҳои дигар мегузаранд. Рӯзи 28 сабрани шуд, рафтем дар бораи ҳамин китобҳо гап задан, дар бораи дафтару ҷе ки дар кор аст дар бораашон гап задан. Баъд гуфтанд ки кадом чиза харе, кадом чизаш меистад. Хай ҳамин холас ҳамин қадар китоб, 4 китоб, дигар китобҳо мактабда меистанд гуфтанд. Ин дафтар, иншам дафтар. Ина мебинен тренажер барои синфи 4. Ман ина аз сайти озан заказ кардам. Ҳам бояд математика, ҳам русский язик бояд мо гирем. Дар ягон сайто нест, даже аз интернет ҳамин хел сайтое ки барои ҳамин хел дафтару чиз биёран гуфта. Ҳамуноям дар омада группа дорем дар WhatsApp, ҳамун вай родительский комментатмон дар омадад кофтан наёфтан рости нестан гуфта пулаш агане ҷамъ кардагем хайкай вақти шудуна мегиранд. Математика худам заказ кардам. Боз ин хел дафтарҳое ки мегуфтам аз ҳамин зандам рафта гирифтам. Ҳар сол аз ин дафтарҳо магазинҳо пур буд ва имсол беҳад камёб шуда 3 рубл 2 рубл даже меёфтӣ. Ҳозир бошад 8 рубл 10 рубл меёбем дафтарҳоя. Медидем духтаро, бояд дафтар анамин бошад. Барои ҳамин бисёр магазинҳоя кофтем, наёфтем. Баъд ман аз ҷои книжный вай ҳастаи магазин ман амҷо даромада ина 8 рубле гирифтам. Дафтари бо математика 2 часташ да вайберис да озан 400 рубл 450 ҳамин хел меёвида. Аку аваям заказ кардан дар кор 1-2 частша. Анамино духтаро, агар кадоме ки хоҳанд ки дафтар гирифтани бошанд, анамина бинен аз рӯи ҳамин рафта гирен. ҳатман барои синфи 1 анамин хел дафтар дар корай. Китобҳоро як бор дигар нишон метиҳем духтаро, бинен ки баъзе духтаро пурсида буданд ки вайайда ба мон нишон тед. Ман барои шумо ҳамин видео кардам, барои шумо мемонам духтаро. Касоне ки харидани бошанд, марҳамат. Духтаро, имрӯз якта питса тайёр кардем ба хамири расида. Баъд ман дар наша чихеле ки мебинед, ман фарш, помидор, болгарский пиёз ва як картошкаро ҳамашро майда кардам. Камтар аввал жарид болош сир вай кардагем. Рости ҳамин хел видаш бамаза метаваду, лекин мечашем кани чихел бошад. Хамираш беҳад мулоимаки хуш омадагиаст. мо колбаса чанд қашоб намегирем. Фақат ба ҳамин гӯшти мор, фарш, баъзе вақт гӯшта сурх мекунам, ҳамин хел болошта мемонам. Биби ҳамина бинен, биби ман нишон тед мега. Мамаҷон беҳад хулиган шудагия мехоҳад ки бибича бинада мама. Анамин хел духтаро, амин питсаи мо. духтарои нарсикола мечашем. муддати қариб 3 сол мешад ки ман арсикола нахӯрда будам, фақат кола, пепси кола. ана акнун навбати арсикола шуд. Да насиб мон ҳозир буда. нахай питсаи мо ман буридам. мебинем ями тесташам хеле туну как. ба мо иштиҳои таом духтаро, касоне ки хӯрда бошанд ба шумо ҳам иштиҳои таом. салом алейкум дӯстони азизам, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад.
иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастен. имрӯз ҳамроҳи кӯдакҳо якҷо меҳмонӣ рафтистем. ман яктан амин рулет тайёр кардам. ҳоз яко гирифта ҳамроҳи кӯдакҳо мерем меҳмонӣ. духтаро, ин буд камтарак закази мо. иноя мебинед, иноя ман аз шаги шашумам заказ кардам. ман ҳамин 5 чи аз шаги шашумам омад. боз якта заказ кардем духи бюти кафе, духи рената, беҳад духи хушре боша нағзай, ҳам аз сурхаш дорам ва хостам ки аз сабзшам заказ кунам. баъд якта кушон заказ кардам, якта дига тен ҳам барои браве, ҳам барои век гуфтагиай, якта дига пинсеп. ман барои қош истифода намебарам ва ин дар кори чиз ягон вақт ягон мушкилӣ мешад, ҳамина истифода мебарам. ягон чизи мейли чия гирифтан дар кор барои мин дахона набошад қин, аки на танҳо барои қош ина истифода мебарам, балки барои ягон чизе ки ягон ҷо вай мешад ба ҳамин гирифта метавонӣ. ана мин буд заказҳои ман духтаро. имрӯза закази ман ҳамин қадар. хеле ки гуфтам духтаро, касоне ки хоҳиши ман бошад барои кор кардан, марҳамат ба мо нависен. чизе ки нофаҳмӣ бошад ба мо гӯем, мо ҳатман ба шумо гуфта метавонем, ба шумо маслиҳата медиҳем чӣ кор бояд кард. ва касоне ки хоҳанд ки заказ кунанд, регистратсия накунанд, хоҳанд ки заказ кунанд, ба мо нависен. мо закази шуморо роӣ мекунем. шумо дар Россия бошед, пулаша пешакӣ месупоред. Тоҷикистонда бошед, агар пул рафта дар ҳамон пункти видачи пулаша метиеду ва боратона мегирен. ана мехел духтаро, агар ки фаҳмо бошад ба шумо ба мо нависед. ман ҳатман номери телефонама таги комментария ба мегузорам, то ки шумо ба мо дар алоқа бошед. ози ман амин кушона мекушоям, ба шумо нишон медиҳам. ман ина камтар пеш кушода будам, ман снимат кардам, дар вай пардохтам ва мехоҳам ки ба шумо ози нишон диҳам ин чӣ хел ҳастай. зерки мекунем. ана ин хел губка дорад, бинен. ман аллакай кушодам. ина бинен, ин дарунашта мачалка дорад. ба воситаи ҳамин мо мехел ина бинен хал мекунем, чӣ хел вай мешад. бисёр мегирем. беҳад стойки, беҳад хушрӯяй, ба нархаш мувофиқай духтаро. ана мин кушони мо. ин губкаш бинем, чӣ хел губкаш мо имаки хушрӯ. имрӯз мехоҳам бо якта закази дигам ба шумо нишон диҳам. ман ина мехел ручка кашидам. дар инҷа даниёҳомон ҳастай, барои ҳамин ман ручка кашидам. ман ба шумо нишон медиҳам. ман заказ кардаги будам платяам хел чизо. фаромӯш карда будам ки румолои мана дар ҳамон андоза рой кунанд. ако алоҳида бо ман доставка пули додаму иноя бо гирифтам. ҳозир мехоҳам ба шумо нишон диҳам чӣ заказ кардам. духтаро, ина заказҳои ман. инҷа шарф амихел кативай султанка шарф дорад. мебинед, ин цвет заказ кардам. шарфу султанка шапкача кати, яъне инашам ҳамин хел цвети хаке, ҳам шапкача ҳам шарфаш. инаишам бошад, ҳам шапкача дорад, ҳам шарф. ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам, мекушоям, нишон медиҳам. ҳозир ман либоси детския ба шумо нишон медиҳам. сурате ки буд ҳамона ман пешаки шумо ба мемонам, баъд ина нишон медиҳам. духтаро, ана мин детския мебинед. ман ина заказ кардам. ҳарди ҳамин двойка 800 чанд рубл гуфта буданд. 800 чанд қариб 900 рубл. боз аз Турсия доставка кунанд, агар бо 200 рубл дига пули доставкаи Турсия додаги будам. бо ина доставка пул додам, бо иноя ҷои ман оварданда. рости ма чанд чиз заказ кардани буду. баъд ма гуфтам ки бе аввал якта заказ кунам, бинам ки сифаташ хушрӯ боша, ҳамон гуфтаҳош кати боша аз Турсия. дига ҳамин заказ мекунам. хай зато чизи сифатдор, чизи турецкӣ мегирӣ. ҳарчи ки ман якта чиз заказ кардам. ман сураташа чӣ хеле гуфтам. ман ҳозир сураташа мемонам, шумода нишон медиҳам ки чӣ хел буд. ҳозир чӣ хела ина бинед. ин хай футболкаш ҳамон. ин материали мехел он қадар ваям не. материалаш хай нормальни пахтагияк. ин хели яхел майкои турецки чӣ хел сахтаки сахт бофтаги борин. он хел не хай. баъд ин бурука бинен. ин бурука бинен вапшета намедонам чӣ хел сифат дошта бошад. беҳад узки, баъд борикак да
ҳамин хел тангак. ина бинед миёнаш ҳам ҳамин хел тангак. бо мо размери 104 гирифтагем. мо аввал барои 2 солаву барои 3 сола гуфтем. инҷа размери 3 солаву 4 сола додагиян. 104 3 сола 4 сола мешад. ин хел узки як тангак рости ҳамин хел кӯдак мепӯшад. мегӯяд ки ҳам хароб ай кӯдак. вообще суратша дига буд. ман хостам ки ҳамон чия рой мекунанд, лекин не, вай чиз рой накардану ҳамин хел чизо буда. ай Турсия бо ин Турсия гуфтаги. агар моли Турсияш ҳамин бошад, ҳамин хитоиёш мода бас. рости ҳамин хел хел гум сифаташ наз хай он қадар вай не. буруки джинси обични тонука ки хели яхе джинсо ҳаст ку сахтаки хушрӯ кардаги он хел не. аз сурада анамон буруки джинси мехостаги ман буд. вақте ки бора овардан анамин хели буд. хай ҳеҷ гап не духтаро. дигар заказ детский намекунам. хай ҳамин хел платьяву чизо заказ кунам барои худамон, лекин барои кӯдака рости дигар заказ намекунам. ҳози ман закази ҳози мекардаги ман фақат аз магазини Синсай аст. закази мекардаги ман ҳозир аз Синсай аст, барое ки ман як бор заказ кардам ба ман беҳад маъқул шуд. ай Турсиям либосош ганда, либосои хушрӯ, пахтаги хушрӯда, хел ногуфтаниҳо рости. як бор заказ кунен, фаҳмед. видео оянда нишон метиҳам ман чӣ заказ кардам ва сифаташа ба шумо нишон метиҳам ва бо нархҳои арзонам ҳастай духтаро. дигар хай ино заказ намекунам. толка ҳамин хел шарву сатро бо ҳамин вай либосҳои барои худама тамом. детски дигар магазинои худамон мехарем. зато мебинем сифаташ маъқул шуд мехарем. баъд ин хел ноумед мешӣ ва яха либоса мепӯшаду серавно худ дигар чизи дар дорӣ ва дигар чӣ рӯй мекунам. ина духтаро султанкаша бинен. ин хели дар бораи султанка сатро румбулош баъд ҳамин куртаҳош нағзай. намедонам ё як манда ҳамин хел омад ё ки баъд либосҳои детски дигарош дигар хел материал бошад. рости хай намедонем. барои ҳамин аз детски заказ намекунам. баъд барои худам ҳамин хел чизои сатру куртаҳо барои худам заказ мекунам. ай суба тамом. ин сатраш ва ин румолаш. ина румолаша бинед хел турнаи хушрӯ духтаги айна бинед. ин шолки ғавсай ким чӣ намуд ном доштак шолк сатрда вақте ки меандозӣ дар сарат меандозӣ беҳад хушрӯ вай месада. вақте бастан хушрӯ местад. ин хели каҷала паҷала ё ки калон истад не. ҳамин хел ранги резинка бурина. шолка не ки монанди резинка бурина. набинед монанди резинка бурин. хай ин халиёш хушрӯ вай. ин халиёш бад нест созаю. хай ҷигаб не духтаро. ин буд хай камтарак закази мо. хай ба ҳамин хайру хуш мекунам. хай дар амони худо бошед. худо нигаҳбонатон то влогҳои оянда. интизор бошед духтаро. аз магазини Синсай чӣ гирифтам ба шумо ҳатман нишон метиҳам.